салом алейкум бародароҷон, бародарои тоб мошино, ҳазор раҳмат бародароҷон барои паддержка, барои лайкҳо, барои комментариҳои беҳтарин. ҳазор раҳмат миннатдорӣ хидма, миннатдорӣ хешма баён мекунам бародароҷон. Видеоро стоп мекунем, лайкҳоро бо обязательно мезанем, подписатсияро аёд намебурорем бародароҷон. имрӯз омадаем мошинбозори шаҳри Душанбе. имрӯз шанбе бародарҷоно, мошин бениҳоят ин дафъа рӯзи шанбе бисёр омадагию, мошин бениҳоят қимати бад. Лекин мо ба ҳар ҳол мошини бисёртар арзон вагон сиёмка кардем, ба навор гирифтестем. мақсад ҳар як лайки шумо меонед, ҳар як комментария хуб менависед, ин мода ака мотиватсия мешава. мақсад бо мақсад ай тарафи шумо дастгирӣ мешава, ай мо пешравӣ мешава. барои ҳамин миннатдориро ҳатман баён мекунем бародарҷоно. обязательно лайкҳоро ба хотири дудафтон мезанем, лайкҳоро обязательно ай 2000 зиёд мекунем. видеоро мегирем, качествора мақсад баланд мекунем, медуроем ай дурго ё 720 ё 480 амонен мешава. интернетон агар мақсад бақувват боша бародароҷон, качествора видеоро хушрӯ кунем, мақсад мошин бо хушрӯтар метавад. боқи ҳаматон дар панои аллоҳ бошед. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. лайкҳоро обязательно фаромӯш накунед. марҳамат, боз як опел дути боарки опел ганда қаду қоматак шурӯъ худам дар рости маъқул шид. як ба наворш бигирем. солиш 2001 ай. марҳамат, тамошо мекунем. нарушка краскаш умуман кор надора, бе ягон сарапина, фақат камбудиш ҳамин буда ки ҷои бампер дар ҷои буксировочни месада, загрушкаи бампер месада, ҳамон нест вай ба хайра 40 сом 50 сом морда рехта хоҳа. ҳолатҳои дискои заводскои балнош 80-90%. марҳамат, дар бораи як дути як маълумото метам бародароҷон. дутиёро бисёртар нами гирдои даршон мепусаву ай қафо ҷои карманкошону куншон ва бисёр куншон задаги. марҳамат, тамошо мекунем. ҳолати қафош ҳанем тарафон бардаро задаги меша, ай яка задаги надора. баъд ҳанай тарафо варид мешаванд. ай яка бовар ка ҳама заводскои хичай. ина ҳолаташ, ҳолати тараф задни вид камера доштае бо. марҳамат, ҳолати қафош. марҳамат, боз як салонша тамошо мекунем. боварка абшифкош наваки хушрӯи хеле кашол-пашол набудае. чихолои хушрӯ доштае. скам айболои чихолоиш мақсад скамеги 2001 тозаи хичай. айболои чихоли хушрӯ кашдаги паталокшам тоза, мошин химчиска кадаги то заак хушрӯак будае. марҳамат, ҳолати пешиш неҷош анамҷош камтар безебиш дар чӣ будае ки залента буда 150 сомонӣ места донаи ҳамин ручко арзишиш. марҳамат, коробка боша механик, климат контрол, дудари пеш электропакет, пробегш боша 378 000. бия капо чакшо ака. так ҳолати моторша мебинем. марҳамат, ҳолати моторш, ҳолати фартуки пешиш бардаро ба гуфти худам нозадай, барое ки задаги боша швелеро ҳама қад мешаванд, чашкошам тозанд. мотор боша 1.16, газаш бо электрони хушрӯ дай. акайра ҳуҷҷатҳои солонааш чанд хай? я налогиш спордага дига усушмондага суғурта экологияш. мақсад ҳама қиматш бардорам 300 чанд сомон налогиш меша, асталниш як 700-800 сомон дига мешава. ҳам главни налогиш қимата ҳам налогшам спордага бо асталниш ба хайра. мошин 2001 ай, нақш боша 48000 сомон ака мега, боз муомила дора, мега конкретна савдо мешава. ака рақамота мегӯй 900 900 70 бо 70 15. марҳамат, рақамо зер навуда 48000 сомон ака мега, боз. марҳамат, хечбеки навбатӣ бародарҷоно. солиш 96 ака, 96 светиш папирус свет, свети ҳам хадавоям бад нестай. марҳамат, ҳама каса тамошо мекунем. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қа ака? то январа ҳуҷҷатҳои солонаша. ҳолати краскаш кор надора, краска талаб нест. диска калпака балнош 80-90%. ҳамин абисовкаш камтарак ба фирм моикада паридагаям краскаш 100%, барое ки ё бисёр моикада ура бичакониям мешава бародарҷоно, проблема нест. марҳамат, ҳолаташ, ҳолати қафош мошин краска талабам набудае бародарҷоно.
اینا حالت کفاش بردار جانو کفاش در حقیقتا ماشین مزده ده بمبو هم جوش ده یک چشکوش تماشا کنیم باور کنید چشکوش заводской خچای باردارو акамон ягон туристай чи сумка пумка чашкои тарафаш ба фикрам ишам заводской хичай камтар хирашда гуфтум шпакиловка қад ба ҷо кадаган ки дар ҳақиқатан тозабда як ҳолати салонша тамошо мекунем салон обшивкаош тозак хушрӯ дарои хафо ручной айболои мақсад скамейкошон вақта салон айболо чихоли хушрӯ кашдага потолоки турдорои сиё кашондагиам дарои пешам ручной коробка боша механик як чихолша иваз мекунем қади чихоли кулисш боша бардоро 60-70 сомона иёш боша 20-30 пробегш боша 341,000 гаштаги ака капо чой мекуни люкам доштай бардоро марамат ҳолати моторша мебинем фартуки пешаш кам тарак ба фикрам ҳамҷош қад хурдагиам бародарҷон мақсад меган калбишин рост бугу бемарам ягон устош меям мебина бародарҷон ягон ҷои хафагишам нест чашкои пешине ки дар ҳақиқатан бародарҷоно тоза буда мотори 1.6 модули гази простоӣ доштаем ҳуҷҷатоша хай гуфтем то январай солаш боша 96 нархш боша 36,000 сомон боз муомила дора ака рақамота мегӯй 988 62 чанд 79 80 ака мотор коробка хадавоиш соза 100% гарантия ака мега ҷавобиш қати марҳамат занг занед дар тамос бурен ина боз комментарияро хондем ягон некси зур парто ина марҳамат зур бовар ки ранги мес фор спид кадагия мордаша кони парогоша ранги типа кемре дара чихе эска мекунан рестайлинг мекунан яка нексирам хали када дискои опели зада опели соткаги медоне ки нархи диска 1.5 1800 1600 арзиш дора хай меҳнат када марҳамат мошин ба фикрам авчод бровардаги тайёра марҳамат як ҳолатша тамошо кунем ҳолати тарафаш нарушка краскаш умуман кор надорад танаш рождаки хушрӯб дай бовар кунем бардаро на қафошам спойлер часпондагия бампероса типа эска кадагия як ҳолати салонша тамошо кунем марҳамат ҳолати салонаш обшивкош бад нест мақсад як мошин химическа талаб дай бардаро электропакет буда дар қафо скамейка заводской хичай потолок тур кашидага бовар ки як химическа чашкини мошинча худи 4 дар электропакет бо блокировка электро доштай коробка механик пробегш боша 209,000 кондиционерам доштай як капо чамек шой бинем ака яка кондиционерам доштай ака мега ҳози моторша мебинем марҳамат моторш бовар кунем бардарои ҷон 16 клапана ба фикрам ҳаво қати мерае системаи кондиционерш мега ака кондиционердор будаю мотор чикиш қати системаш нестай мошин як химическа мекад меовард бо беҳтарин мешид некси харора бисёрш бардаро медоне ки имиҷошон лапкиёшон медара аяка даридагӣ набудай биё ҷанус бист марҳамат ҳолати тарафшам варид мақсад варид даридагӣ нестай падлоткош тоза будаяка варид так пак пусидагӣ надорам нархш боша бардарои ҷон 26,000 сомон ака мега боз муомила дора ҳуҷҷатои солонаш чанд қаяка ҳуҷҷатош ака мега надора бучидагиай мошина учёт бровардагӣ тайёра нархш боша 26,000 сомон ака мега боз муомила дора рақамота мегӯй ака 937 67 97 95 марҳамат рақамо зери 90 занг занед дар тамос бурен марҳамат бародарои ҷон мошини навбатӣ успед ки ина бо як сечкачаи металлики дигар дар навори урӯза чӣ хеле партуфтум якта автомат ду партум шамол вори фурӯхтанас ба филм 65 фурӯхтанас амқали фурӯхтан ина марҳамат мемонумша нақшам ози ҳамаша видеоша так точно мефаҳмонум
мақсад номерош ҳамёну бардорҷонон занг занед дар тамосунед солош боша 98 сол свет металлика номерош падарка танировка ҳуҷҷатош шарқая ака ямо ҳуҷҷат дора ямо танировка дора марамат ҳама каса лайкура бизанед тамошо мекунед мошин люкам дошта дискои 210 кузов дискошам бовар кунед бардорҳои ҷон як 3,5-4 сомон арзиш дора марҳамат ҳолати чашкош варид нест марҳамат ҳолати тағвораш гуфти гапо хафош задагӣ надора ака мошин задагӣ надора марҳамат ҳолати салон бовар ки салони ранги мошинаи сечкачои американка мея ҳамун салон надора мебел салон кадаги полни обшивкош кожа дарои хафо электропакета скаменкоам кожа потолокш боша аликантара бовар кунед ҳамин потолоки аликантарарам ганда қимата обшивкои пешам кожни салон ичхол кашдаги боша ака даридагӣ хеле нест ака ҷон рулшам бовар ки рулшам беҳтарин кадагиян ба фикрам хато накунам ё заводскоям мекунам бо баъзешам мекунам 1,5-2 сомон нархи арзиш дора ҷошам ҳамаша мебел кадаги меҳнати хуб кадаги дояка коробка боша автомат 4 дар электропакет кондиционер обогрев сидени асер пробегш боша пробегша бинем пробегш наметова пробег шанқа боша бардори ҷон ака кондиционер кор мекарда боша мошин бо гази еврочорам дошта як капоча кишо бинем ака марҳамат ҳолати фартукаш бовар кунед фартукишам беҳтарин ба фикру мошин задагӣ надора боз як тамошо мекунем ҳама швелеро ҷошдай то заводской обисовка айпишти знак айпишти обисовка знак ҳама пластмассош ҷошдай марҳамат ҳолати тарафаш чашкои тараф варид нест марҳамат ҳолати тарафаш ҳолатои ҳиссшам сидагӣ нест ака ин мотори чандай гуфтӣ D3 турбо компрессор нест D3 компрессор моторшон кашиши ба фикрам ҳодисае нархш боша бародарои ҷон 69000 сомон мега ака боз муомила дора рақамота мегӯй ака 908 82 86 88 марҳамат бародарои ҷон рақамо зер навурда занг биза успетка фақат комплектатсияш бовар ки зури бад дай лабаҳои пешам кабуча ака варианти алиш нест пули нах фақат пули нах кате марҳамат занг занед дар тамос бурем бародарои ҷон мошини навбатии хундай саната солош боша 2011 ака 2010 мошин ба фикрам карейка ака карейко бародаро хто медонед ки барои чи карейкора харид чон зурай комплектатсияшон фул мешава панорамадор буда дискачош бовар ки як ҳодиса марҳамат ҳолати қафош диффузор задаги спойлерои қафо типа рестайлинг шидаги мошин марҳамат ҳолати тарафаш мошине ки умуман краска талаб набуда бардорҷону ҳолатҳои диска балнаш балнои зимни дорад дискоиш пачка қадри марҳамат дари қафо электропакет обогрев сидени кожни салон панорама дошта потолок ҳамҷоша як даша руған куна бесключовой доступ бо хуб мешид 4 дар электропакет блокировка дар боковой қачавак ду тарафа мултирул коробка боша автомат климат контрол обогрев сидени доштай бовар ки пробегша дида намеша барои ки калитш нест я моторшам мекушоя кабинем пробег чанқа боша бора пробегшам бияка марҳамат ҳолати мотор ака абё мотор як шаша ё ки д донсакан марҳамат ҳолати моторш карейко бародарҷону бисёршам ба монанди японко дубай ҳамин дубай редкиш задагӣ мея японкошам задагӣ намея қатъи карейко ака ҳуҷҷатҳои солона и чанқа ака
ҳуҷҷати 1 сола дора. Тонировкаш ҳамаш бигем ҳамаш нав буда, утилизатсия тонировка ҳуҷҷат солна ҳама чӣ кадаги ба филм кадоми мошина хара номеро падарка. Марҳамат бародароҷон, нархи чанд сум акаҷон? 110,000 сомон ака мега, боз муомила дора. Рақамота мегӯй ака? 501 500770. Акаи вариантҳои алиш ҳам ҳаста ё не ака? Варианти алиш нестна. Марҳамат бародароҷон, лайкҳоро ба хотири хундаи санъатаи фул бизанед. Номерош зери наворда занг занед, дар тамос бувед. Марҳамат бародароҷон, Nissan Serena бовар ки мошинчаи беҳтаринае. У ҳафта ба навор гирифтем, номероша хато додаги буд, чихеле додаги буд. Бисёре одамо дар комментария нависондаги киштаган. Инако ҳозир номероша мақсад мегирем, номерои ҳақиқиша гуфти гапо хато будаи мақсад номерош 50-50 будаи мо 50-51 нависондаем. Марҳамат, ина тамошо мекунем, бовар ки и комплектатсияш фули фулай. Ҳамин ба фикрам нисбати ҳамин дигарро номери як ҳамияй, барои ки комплектатсияш фули фул шай. Ҳам и бензине, ҳам баъд электромобилияй бародарҷоно. Марҳамат, лайкҳоро бизанед, ҳама каса тамошо мекунем. Мошин вагонай умуман кор надора, на краска мега, на баллон мега, ҳуҷҷатҳои солнаш ҳамаш кадаги тайёра. Ҳолатҳои диска баллонаш. Диска баллон 1.90%, дискои заводскои. Марҳамат, ҳолати қафош. Бовар кунед, як мошини аҷоибе. Ака багажша мекушӯ ака? бовар ки багажаш ранги рафчоро як қисм ҳуй мешавад, бо як қисми дига поён ҳуй мешавад. бениҳоят комплектатсияш зур. баъд бародароҷон, дари қафош, дари мобайнаш ба почавиш чувствии тилқат бигем. Похат як бор мекунӣ, худаш дар автоматӣ ҳуй мешавад. Як бор дарша мекушӯ ака? чӣ хел диден поча қати мақсад чувствии тилқатӣ ҳуй мешавад. Мақсад дараш даро ҳама палисоса гуфти гапо хича мекаша нормални. Дари салон серади пеш, серади қафо семейни, барои таксиам беҳтарина. Бовар ки мошин комплектатсияш зурай, салон тоза, дари салон ранги раисия. Дарои қафошам бо парда дошта, ҳам тонировка бесключевой доступ дошта. 4 дари LE, дарои қафошам электропакет дорад, дарои пешам электропакет, блокировка дар, бакови қачавак. Марҳамат, ҳолати салонаш детарафа мултирул. бовар ки комплектатсияш бародарҷоно фули фул буда. Марҳамат, ҳолати салонша тамошо кунед. На 360 градуса камера дошта, мошин ҷои истодагиш дар полни вакружони камера кадеса, старт стоп, коробка боша автомат, климат контрол, монитори заводскои худаш бо чӣ дора дар таркибаш. бовар ки комплектатсияш бениҳоят зур. И пардоша ҳамаша гуфтем. марҳамат, ҳолати салонош тоза. баъд бародаро ира хиёлам ки ҳуҷҷат дора, ҳуҷҷат ака мега надора, вале мошин даже раснамошка кадагия холӣ. Раснамошка шидагия тамом, фақат пастави синяти овози мекунаша, баъд номеро мегирам. мошини оли ба фикрам номери гирифтагиам нестанд. баъд ҳозир овозе ки шумо гӯш кардасем, мақсад овоза телефон, мақсад микрофонаш қати пеш мекаша бародарҷоно. ай пеш овозаш зур кор мекуна. то 60 то 50 мошин ба бензин намехе кор мекуна. ай 60 уса баъд уже электромобил мешавад, то қати мерава. акай моторша мекушой. марҳамат, ҳолати моторша бинем. ака биё мотори ҳам чанде ака? Да, ди электромобил вори. ди гибридҳои нав ҳам типа ранги электромобил оғи. без гибридтай, с гибридтай. на марҳамат, генератор ё дар ҳақиқатан дига хелдай. марҳамат, ҳолати пешаш мошин умуман задагӣ нест. мошин гиҷоги ака дубая гиҷоай японка. мақсад ака мега бамперо ҳамаш раднои краскаи хича японкаи мошин перекидка японко бисёр бародароҷон тоза меоянд, задагӣ умуман намеоянд. ака рақамота мегӯй? 38 02 50 нарх чанд сум ака? 145,000 сомон мега нархи дастрасай. бародаро занг занед, дар тамом занед, вариантҳои алиш ҳам ака мега мешавад. занг занед, чӣ намуди мошин, чӣ мақсад чизе ки хитон предлагач мекунед, занг занед, дар тамос бироед.